ҷанговар аз Душанбе, Тоҷикистон, марҳамат, рақами 1, лоиқ панҷаи ягуар Раҷабов. Ягуар дар фикри шикор аст ва ҳамеша аз пайи сайди худ аст. ман муаррифгари халқи худам. зарбаи олӣ. инак раунди якум. лоиқ виси закзен. чӣ гуна зарба! лоиқ ӯро мисли лухтак дар як кунҷ доштааст ва ӯ ҳеҷ коре карда наметавонад. ӯро бинед, дасти ӯ дар пушташ қарор дорад, аммо ӯ аз ин ҳолат мебарояд. лоиқ бо як тобиш аз ин ҳолат берун шуд ва ана ҳамин хел таслим шуд. бо усули буғӣ кардан лоиқ панҷаи ягуар Раҷабов. бародаро мухлисо хахто мебинед пишти комментариҳо ҳама маълум аки чӣ хел мухлисӣ мекунад. ҳазор рамад барои ҳамаи одамое ки дастгирӣ мекунанд, ҳамаш алҳамду ҳазор рамад. ин мо якҷоя победа кардем. дига ҳама каса тамоми Тоҷикистон ба пеш. расман лоиқ Раҷабов яке аз иштироккунандагони мавсими дар пешистодаи The Ultimate Fighter гашт ва дар тими Майкл Чендлер иштирок хоҳад кард. ӯ ба ҳадафи асосии худ наздик шуда истодааст. Конор Макгрегор барои сабти намоиши The Ultimate Fighter ба Лас Вегас омад. Конор Макгрегор якчанд иштирокчиро аз тав 31 хориҷ кард. ин ҷавон ҳамдастаи ман аст. лоиқ Раҷабов дукарата финалисти вазни сабуки PFL. ӯ аз таҳти дил машқ кард ва омода шуд ки ба UFC аз намоиши таф дохил шавад. аммо ин Конори лаънатӣ ба намоиш ҷангварони худаш овард ва онҳо ӯро пеш карданд. ман ҷангро хеле пазмон шудам. ман зиёда аз 1 сол интизор будам. ман гуруснам ва дар ҳама ҷо омодам. муҳим нест бо кӣ. ба ман ҷанг диҳед. ду карат ба финали PFL роҳ ёфтан на ба ҳар ҷангвар муяссар мегардад. тоҷикони амрико баҳри мухлисию аз ҳама штатҳо ҷамъ омаданд. он чизе ки рух медиҳад баҳри беҳбудист. ман баромад накардам, аммо умедамро накандам. расман лоиқ Раҷабов ҷанговари UFC. алҳамдулиллоҳ имрӯз лоиқро дар UFC ворид кардаем. ин аллакай расмӣ аст. лоиқ Раҷабов ҷанговари расмии UFC мебошад. ҳамин тавр шуд. ба ман занг заданд ва гуфтанд ки як ҷанговар аст. расман Раҷабов Рибович UFC 285. ин имконияти хуб буд. ман нахостам аз даст диҳам. ман ҷангро қабул кардам ва ӯ низ қабул кард. ҳам акнун фурсати лоиқ фаро расидааст. замони дурахшидан дар даруни ҳашткунҷаи UFC. зеро лоиқ зеби ҳашткунҷаи UFC-ро дорад. 5 март Лас Вегас T-Mobile Arena UFC 285.